ассалому алайкум тамошобинони азиз. Имрӯз мо бо шумо анамихе самбусаҳои варақини бомазза тайёр мекунем. Супер варақин. ҳатто то охири навор бо мо бимонед. ба мо дар кора 1 дона тухм, камакак намак ва оби хунук. Оби хунуки айми ва дапровод меандозем, хушрӯвак омехташ мекунем ва ордмона ҳатман аз сита мегзаронем. Хамирша ранги хамири племен бигем, хамири самбусаро ҳамаи мо шумо медонем. хушрӯвак хамирша бигем мехелем ба даст. Аввал ман ба вилка омехташ кардам, баъдан ба даст ба 3 зуволача тақсим карда мондум, камакак дам бигира. Иҷа се намуд рӯғанама гирифтагиам. Ина и зардаш топлёни маслаҳа, и сафедаш рӯғани говай, а иш рӯғани растительни масла камакак яҷоя кардагиам. Анако ози об мекунем. Хамири мо дам гирифт. Ман аллакай 2 таша тунук карда гирифтам, печондум, равған карда дар холодильник мондум и сеюм шай. Баъд дар вақти тунук кардан ҳамроҳи орд ҳатман крахмали ё кукуруз ё картошка боша, фарқ надорад. Бо ҳамин ёрдами орду крахмал тунук мекунем. Крахмал қаму қатқада бигем хрустяши намечаспона, хубиш да ҳамияй ҳамиқа ёрдам мерасона крахмал. Чанд қай ки мо ҳами зуволаро тунук кунем, ҳамуқа бигем резона ки хрустяши хушрӯ мебиёя. Ба 3 зуволаро ки рӯбарӯ ки кардем, бохтон ки медонед чихе қатқадош бисёр мешава бигем да. Инам хай бинед ман тунук ки хушрӯш кардам. Равғана ма ба шотка не ба даст мемолам. Фикр мекунам ки ба даст ки молӣ ҳама ҷошта хушрӯ карда мераса. Ҳама ҷошта инхе хушрӯак равғана мемолам. Анаи зуволаҳо ма гирифтам ай холодильник. Охирон шаб кем анамихе чихеле ки дидестен печондум. Бениҳоят ғавсака ки хушрӯ омад. Анака ба зуволачаҳако тақсим мекунем. Ман ҳамиқае кардам, шумо хоҳед майдатар кунед. Беҳад қатқади хушрӯ омад бигем, резонаки хушрӯи хрустяши. ҳозир бо қатқача барои шумо нишон медиҳем ки дарунаш чӣ хел омад. дар иҷа аллакай ман ай холодильник гирифтам. Агар шабона кардамони бо бениҳоят хуб мешавад. Айма дар 2 соат истод. Мақсад агар ягон барои иду маъракаҳо карданӣ бошем, шаб зуволаша гирен, дар морозилник неён, дар холодильник монен. Субҳи содиқ метонен инамихе ҳамаша ба даст мо тунук мекунем. Гирдгирдоша амихе ба даст хушрӯ тунук мекунем. Мобайноша кам кам барои қатқадаш нарафтанаш. Ҳамаша ҳозир ман анамихе ба даст тунук мекунам. И хеле бисёртар узбеко мекунанд. Ман дар каналҳои узбеко тамошо кардам. Бениҳоят дар ман маъқул шуд. Анамихе фарши мо гӯшту пиёзи сирхай. Чихеле ки медонед ман пиёзи зард надорам. Пиёзи сирхи деҳқони худмонай. ҳамашта инамихе хушрӯ карда пурпура карда мегирем. Чихеле ки шумо мехоҳед ҳамихе печонед, дар ман бисёртар ҳамин 3 кунҷа маъқулай. Ҳамаша ҳозир ман 3 кунҷаи хушрӯвак мепечонам. Бинед чихе қатқадаш хушрӯ намоёнай. ҳозир ҳамаакша хушрӯ карда мепечонам. Баъд як гапи дига ки ман дар духовкама ба барвақтӣ гирён намекунам. Ҳамаи самбусаҳома ки печондум, баъдан духовка самбусаро мемонам, баъдан духовкаро гирён мекунам. Зардиро бисёр намемолем, камакак мемолем. Як бор дар ҳамун зарди шоткачама ман тар кардам, бигем дар 4-5 таш молидам, барое ки қатқадои моро напӯшона, қатқадои мо намоён бошад. Анака мемонем дар духовка. Анам тамошобинони азиз, самбусаҳои мо тайёр шуд. Бениҳоят самбусаҳои мегем хрустяши хушрӯи бамазза омад, мулоим. ҳозир ман як ташам хеш шикаста дар шумо нишон медиҳам. Инам хел беҳад самбуса ҷӯшай. Самбуса бигем қатқадаш ба тамоми қонуну қоидааш бигем намоёни хушрӯ омад.
ҳатман барош меам тавсия метим тайёр кунен. Дар маззаш бигем гап нест, маззашам аҷоибот хушрӯ мебиёяд. Чанд намуд равғане ки дӯре якҷоя када дар ҳами хамиру шмоле бо хушрӯтар мебиёяд. Як намуд равған кати уқа хушрӯ намебиёяд. Фотима духтари мара худо дада. Фотима ҷон чашм усфед намекунад духтарш сурхнида. куҷо меравад? Вай меғалти Фотим Фотима меғалти. тамошобинони азиз, шавҳар ма гуфтам барои рамазон камтар гӯшти лаҳм биёран. Рости гап ду рӯз пеш як сафан гӯшт овардаги буданд. Ҳамаш гӯшти хомшурбоғӣ қабарғагӣ меган. Ам хеле буд. Барои ягом котлет, ягом пелмен ҳам хеле гуфтам овардиян ина. Баъд аиҷа донагиё овардан мавиза ина хеле донаи зардолую чормағз камакида иё гирифтам барои хӯрданмо. ба анаия хадам рафтам ай магазин гирифтам барои пичинпазӣ форма. хайбо банан гирифтам, бачаи калонӣ бисёр банан мехӯранд. Ба нон гирифтам, нонои мулоимака. баъд муҳаммада да мактаб мондем. ҳозир муҳаммад да мактабай, ҳар душта яктагиам хеле туфлияй, ман намедонам номи чияй. На да туфли монанда сабукакай намедонам чи хеле туфлияй. Хулоса да ҳар душон яктагиам хеле гирифтем. Муҳаммаҷон пӯшида рафтагияна ба вай гирифтем. Инам хеле як пачка носки беҳад хушрӯ качестваш ба ман маҳсул шуд. качестваш беҳад хушрӯ хеле 10 гирифтем шуна барои мактаб рави муҳаммада. анака бачама интизорум дамҷа ждат дорум ки ҳозир бояд биёяд. дар як ҳафта 2 бор гузаган, рӯзои душанбеву панҷшанбе. аз соати 1 мераванд то соатҳои 3. бачаи ман ака ҳоли тайёр набудема, просто соати 1 гуфтанд. мо амҷа патинкаи барои синф да мепӯшидагиай магазин харидем бурдем мондемаш. бе сумка рафта буд, ака имрӯз шиносшавӣ рафта буд. ина хеле када иёра ки кард ман кардам мин бурум луну куҷо мерай луну ходаш монда да уҷому биё